ассалому алайкум каблонони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи бисквити классикро пешниҳод мекунам. маводи лозим барои бисквит: 6 дона тухм, 180 грамм орд ва 180 грамм шакар. 6 дона тухмро бо каме намак лад мезанем ва ба он баъдан шакарро кам илова мекунем ва ба муддати 10-12 дақиқа лад мезанем то он ки ҳаҷм 2 баробар шавад. баъдан ордро бо каме ванил ва разрехитель кам илова карда ором мекобем. қолаби ман 22 ҳаст, ба баландияш 8 см. хамирамонро ба қолаб мерезем ва ба муддати 40 дақиқа дар ҳарорати 180 дараҷа дар тафтон мепазем. хуб, бисквит омода ҳаст. 5-6 соат мегузорем то пурра хунук шавад. бисквитро дар яхчол яъне холодильник нигоҳ медорем.